قشلاقکی من بوی چپاتی دارد. ассалому алайкум дӯстони азиз, инак блоги навбатии мо пешкаши шумо дӯстони азизу дӯстони меҳрубон мегардад. хуш омадед подписчикои наве ки бо канали мо тоза пайваст шудаед. умедворам ки лайку подписатсияро фаромӯш намекунед. дӯстони азиз, имрӯз мо прямои эфир доштем ва як нафар зани бефарзанд ки ба наздикӣ бо мо пайваст шудааст ва баъд аз 15 сол соҳиби дугоник, бозам дугоник ва боз яктаи дига, яъне байни муддати кӯтоҳ, яъне соҳиби 5 фарзанд шудааст. ӯ дар бораи ҳамин зиндагиаш ба мо нақл кард ва ба ҳама он занони бефарзанда ки дар канали мо ҳастанд гуфт ки ҳамеша истихора хонед, шабҳо аз худованд зора кунед, иншоалло ки мешавед. баъд аз 15 сол ӯ соҳиби 5 фарзанд шудааст, яъне дар байни 2 сол дугоник боз баъд як нафари дигар. ин хоҳар аз мо бисёр хоҳиш кард ки дар бораи чӣ тавр бо видеоредактор ролик кардан, яъне ӯ мехоҳад ки ролики хонаводагӣ барои худаш, на барои ютуб тайёр кунад ва мо ин хоҳиши ин хоҳаракро ба назар гирифтем ва барои шумо, он занҳое ки шумо монтаж карданро наметавонед, бо масалан видеоредакторое ки дар Play Market ҳаст дар телефони шумо, масалан монтажи сурат, монтажи видео, ягон масалан зодрӯзи оилавӣ мегиред бо фарзандотон ё ин ки дигару дигар, ҳамонро ҳозир ба шумо нишон медиҳем, то ки шумо ҳам тавонед ки барои худ ягон роликҳои оилавӣ идона тайёр карда бошед. дӯстони азиз, ҳамарӯза дар канали Ман блогер барои шумо прямои эфир гуфтугӯи мустақим, яъне баргузор мегардад. ман силкаи канали Ман блогерро инҷо мемонам. хоҳишмандам ки ба канали Ман блогер даромада подписатсияро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, ҳамеша бо мо бошед. инак чӣ тавр яъне ролик монтаж кардан ё суратҳоро монтаж карданро ба шумо пурра нишон медиҳем. омодаи тамошо бошед. дуруд ҳамдиёрони гиромӣ, дуруд блогерони нав. яке аз блогерон бисёрам аз ман хоҳиш кард ки ба воситаи телефон нишон диҳам ки кадом намуди видеоредактор, яъне барои монтаж кардани роликҳои шумо дар ютуб беҳтар аст. барои ин пеш аз ҳама мо Play Market медароем. дар ҳамаи телефонҳо Play Market скачат карда шудааст ва аз Play Market видеоредакторро барои шумо дар телефон насб, яъне скачат мекунем. барои ин дар Play Market дар поиск, яъне дар ҷустуҷӯяш менависем бо забони русӣ ки бесплатный видеоредактор для ютуба. ҳозир менависем скачать бесплатно видеоредактор для ютуба. ҳозир як бори дигар нависем, камтар хато шуд. аз ёд набароред, скачать бесплатно видеоредактор для ютуба, барои он ки бисёр аз видеоредакторон, масалан KineMaster бисёр ҳам хуб аст, вале баъзе функсияҳош пулакӣ мебошад. ба ин хотир ман ин KineMasterро истифода намебарам. акнун баромад, нигоҳ кунед. ин ҳаст редактор видео для ютуба, бисёр ҳам осон. мана дидед, сурх аст гӯ, ҳозир нишон метиҳам. хуб аҳамият дидед, редактор видео для ютуба. ин бисёр ҳам дастрас, бепул ва барои ҳар як нафар бисёр ҳам осон аст онро истифода бурдан. аллакай ин дар телефони ман насб карда шудааст. ҳозир мо мекушоем ва мебинем. ин видеоредактор для ютуба, яъне видеоредактор барои ютуб мебошад ки мо аллакай инро дар телефонамон насб кардаем. масалан
инро видео гурӯҳ мешавад. Вақте ки шумо сахранид мекунед, дар ҳамон телефони шумо дар галерея мебарояд ки видео гурӯҳ, яъне ҳамин видеоредактор для ютуба видео гурӯҳ номида мешавад. Акнун мо мехоҳем ки ягон сабти худро монтаж кунем, яъне банду баст кунем. Масалан, ягон титр нависем, зерсарлавҳа, охирсарлавҳа, ягон чи нависондан дар кор. Масалан, агар катбонугӣ бошад, дар бораи маҳсулотҳо менависем. Масалан, агар сафар бошад, дар бораи сафарамон. Мо дар инҷо функсияҳоро нигоҳ кунед. Функсияи текст дорад, яъне матн. ҳозир ба шумо нишон медиҳем. функсияи матнро зер мекунед, ана баромад клавиатура ва аз он истифода мебаред. Масалан, салом менависем. акнун ки навиштем ва дар он ҷо метавонем ки онро дар он ҷо ранг омадааст, свет омадаги ранг кунед ва эффектҳо дорад, яъне ки кабуд, сурх, ҳар намуд мо метавонем ки масалан инҷо мо ҳозир ранги сабзро гирифтем, ранги хокиро гирифтем. Ин эффектҳо мебошад. Бисёр функсияҳои хуб дорад. Смайлик дорад. худатон метавонед ки масалан ягон ҷо ба смайлик бошад, аз он бимонед. ва боз аз ҳама хуб ки ин микрофон дорад, яъне ки шумо метавонед ки овози худро сабт намоед. микрофон овозаш хеле тоза аст ва шумо метавонед ки овози худро сабт карда, гӯш карда, сипас пасту баландии онро банду баст карда, онро ва ролики худро дар охир сахранид кунед ва барои ютуб пешниҳод намоед. акнун мегузарем ба видеоредактори видеошоп. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. бозам ба Play Market мегароед ва ҳамон хеб менависед скачат видеоредактор для ютуба. бозам ин як намуд аст, як программаи осонаке ки ман ба шумо нишон дода будам. акнун дуюмашда мегузарем, яъне видеошоп. ҳозир мебинед. ана ин ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам видеошопро. ин дар Play Market ҳазор намуд видеоредактор мебарояд. бисёраш нофаҳмо аст, бисёраш бо забонҳои гуногун ва медонед бисёртар реклама дар он ҷо пайдо мешавад ки ба асаби кас мерасад. вақте ки монтаж дорӣ, реклама пайдо мешавад. акнун бинед видеошоп, видеоредактор бисёр ҳам осон аст. аз он якуми ин осонтар аст барои он нафароне ки нав блог шуданд, яъне функсияҳои содда, осон ва бепул дорад. видеошоп. дар видеошоп шумо метавонед ки ролики худро гузаронида якчанд роликро бо ҳам пайваст кунед, мусиқӣ монед ва онро бо таври горизонталӣ ва ба таври дигар, яъне ки метавонед ки назб кунед. боз дар матнаш даромада ягон сухан нависед. умуман бисёр функсияҳои беҳтарин дорад. функсияи овоз дорад ки овозро ҳар хел карда мешавад. масалан, паст, баланд, ба шабоҳат ба мардҳо, занҳо, умуман овозро ҳар намуд карда мешавад. масалан, ягон ролике ки доред ки ролики мисол ҳаҷвӣ бошад, овозро хеле дигар кардан мумкин аст. ин буд дарсе ки мо барои шумо аз телефон, ин фарқ надорад ки телефони шумо кадом модел аст, мо намудҳои видеоредактор ин видео банду баст ҳисоб мешавад ки барои танзими роликҳои шумо истифода мешавад ва ман айни замон аз ин ду видеоредактор истифода мебарам. барои ҳамин агар саволҳои шумо бошад, дар комментария метавонед ки нависед ва агар боз саволи иловагӣ ба дарсҳо бошад, марҳамат, ман ҷавоб медиҳам. дар канали ман, саҳифаи ман дар Instagram, дар Facebook, дар Одноклассник аст. саволҳои шуморо интизорам. бо мо бошед. сурат мо музика наложение мекунем, маълумот диҳем. аз ҳама видеоредакторҳои хубтарин ин видеогурӯҳ ва Viva Video мебошад. вақте Play Market медироед, ҳатман нависед видеоредактор для YouTube. ана ҳамин сирха диден, редактор видео для YouTube мебарад. бисёр видеои хуба, бисёр видеоредактори хуба. баъд метавонед ки Viva
видео скачать нависте. Вақте вива видео скачать навиште, ана ҳамин мебурояд. ина беҳтарина. ана ка нигоҳ кунед. ҳозир дар телефони мо ҳамин дута ҳаста. аввал видеомаркет, видеогурӯҳ медуроед. видеогурӯҳ медуроед, пилуса зер мекунед, баъд фоторо зер мекунед. ина фоторо мемонем. дӯстои азиз, шумо мехоҳед ки вай кунед, мусиқӣ монед. инҷа музикаро дидем, музика мемонем. ҳозир мисол ёки нерамонем. нигоҳ кунед. дидед? диден чӣ хело осон. инҷа эффекта, ина эффектора метавонед истифода баред. бепул шаста ин ҳозир эффектора истифода баред. шош кунед мусиқи ката. баъд инами сахранита зер мекунед. тамом. ин инҷа нигоҳ кунед. инҷа рақамҳои 640 480 ҳамон сифати запис, яъне опубликовате ки дар эфир мекунед. ҳамҷа шумо бояд дар кадом саат ира скачат кунед. инаҳа ман 640 мекунам ҳамон вақт, ё 480 дар саати миёна. тамом. ин ролики бо фотои шумо тайёр. осона. дидена инами музика навиштагӣ ҷоя. тамом. акнун ба вива видео мегзарем. дуюм видеоредакторе ки ба ман хеле писанд аст, ин вива видео мебошад. дӯстои азиз, вива видеоро скачат кунед, ранги гурӯҳ. фақат вива видео то 5 дақиқа бепулай. у тарафш бояд пул спорӣ. хай агар ки ягонавори шумо то 5-4 дақиқа боша, метавонед ай вива видео истифода баред. ина суратҳоро мегзаронед. ина сурат, ина нигоҳ кунед. суратҳоро гузарондед. ана ки инҷа текст и фотоэффекти кадагия меҷиқед. редактируед клип мондагия текста зер мекунед. ина иҷада менависем. мисол менависем. ассалом. мисол да, агар ки хоҳед бо уроки ина мисол, ина ана ассалом мекунем. ина мисолиха мекунем. ана акнун нигоҳ кунед. ира гузарондем. вива видеоҳай. ина ки иҷада мо мусиқи редактируед клипами зер мекунед. иҷада мебурояд ки ҳозир мусиқӣ мебурояд. музика ана ки добавид музика мебурояд. ина иҷада музикаҳои худша шумо метавонед истифода баред. ҳозир ягон музикаи худша бигӯм. мисол нигоҳ кунед. ҳозир инаи мусиқиҳои худшаи дӯстои азиз скачат мешавад. ана ин мусиқиро шумо метавонед истифода баред. ҳозир скачат шавад. мисол ира. ана ина яки хитом мусиқи гузаронӣ хубтара. вақте хитом кунед дигар хелай. ҳозир мисол ёки наира нигоҳ кунед. мо мусиқи модем нигоҳ кунед. ана мусиқи мондем дар рӯи сурата. иҷа филтрҳош бисёрай, ҳар хелай. ина мисол ина вива видеода ина ҳар хел мисол карда метавонед. ҳозир иша мебинед. ин хел ҳай иҷа мувофиқи хоҳиштонай. умуман ина мисол чӣ хеле ки хитонда маъқулай. ҳана мехоҳед мекунед. ина нигоҳ кунед.
експорта зер мекунем, тамом сахранӣ мешавад. Ҳамин дута видеоредактор, яъне ки гурӯҳ, анаи якбори дигар нишон дидем, ина видеомаркер гурӯҳ ва видео беҳтарина барои монтаж бо сурат ва видео ва бо видео. Бо мо бошед, боварӣ дорам ки ин додари мо аз посухи мо қаноатманд шуд. барои ҳамаи шумо хушбахтӣ, рӯҳбаландӣ, фароҳмандӣ таманно дорем. обуначиёни азиз, блоги мо идома дорад. Инак барои шумо фатир маскаро нишон медиҳем. Як нав таоми миллии мардуми тоҷик мебошад, ки аз замонҳои пеш то ҳол дар байни мардуми тоҷик бо номи чанголӣ машҳур мебошад. Фатир маска асосан таоми зимистона мебошад ва занон бештар вақт баъди пухтани фатир онро омода мекунанд. Дар баъзе ноҳияҳо онро дар мавсими пухтани харбуза тайёр мекунанд. Ин фатир маскае ки шумо мебинед аз подписчикои мо мебошад, яъне Ширингул фиристодааст. Вале ҳоло чӣ тавр пухтани ин хӯроки миллии фатир маскаро барои мо Казантеҷе аз канали Казантеҷе тайёр кардааст ва ба шумо пешкаш мекунем. Барои тайёр кардани фатир маска аввал аз орди гандум фатир мекунанд. дӯстони азиз, аввал фатир кунед ва як харбузаи зардам гирифта монед. Дар Ховалинги Муъминобод ба он чака рехта истеъмол мекунанд. Дар рашту дарвоз барои хушхӯр шуданаш ба фатир маска ҷурғот ҳамроҳ мекунанд, яъне дар ҳар ҷо ҳар хел пухта мешавад. Биёед акнун бубинем ки ин фатир маскаи имрӯзаи моро чӣ тавр тайёр кардаанд ва чӣ лозим аст барои он ки мо фатир маска тайёр кунем. Марҳамат, тамошо кунед. Сараввал дӯстони азиз, фатири сангакӣ мепазем. Фатирро аз об, орд, намак сахт шурида, хамири онро дам нахӯрда, яъне хамири норасидаро ба андозаи нони гирдача зувола гирифта, боз карда онро, агар танур бошад бозам беҳтар аст. дӯстони азиз, агар танур набошад дар духовка мемонем, яъне мепазем фатири худро. Сангакӣ бошад бозам бомаззатар мешавад. Казантеҷе барои мо яъне аллакай фатирашро омода кардааст ва баъзе ҳолатҳо мешавад ки шумо дрож медӯзе, дрожам ба мазза мекунад. ина фатири яъне Казантеҷе тайёр шуд. дӯстои азиз, баъди пухтан фатирро гарму гарм дар табақ реза карда, аз болояш равғани маскаро дар табақ як луқ гузошта, дар байни он маскаи хонагӣ аз дуғ ҷудошударо мегузоранд ва дар гармии фатир маска об шуда ба қабади он медарояд. болои он харбузаро чунин мечинанд. ташаккур ба Казантеҷе ки барои мо фатир маска пешкаш кард. дӯстони азиз, ин буд блоги мо. мувофиқи хоҳиши шумо чӣ тавр монтаж кардам бо сурат ва видеоро барои ин подписчикои дигар нишон додем. ҳамеша хурсанд бошед, сар баланд бошед ва ҳамеша хонаатон пур аз гандум бошад, фатир маска бошад, шакароб бошад. яъне меҳмони тоҷик ҳамеша, яъне дастархони тоҷик ҳамеша кушода аст. бо мо бошед то блоги дигар. дар паноҳи Худо.